ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Майкл Чендлер зидди чемпиони пешина Чарлз Оливера реванш гузаронидан мехоҳад. Чарлз Оливера боз исбот кард ки ӯ яке аз беҳтарин ҷангварони вазни сабук дар сайёра аст. ӯ ин чизро такрор ба такрор исбот карда истодааст. Чарлз Оливера дар 4 муҳориба чемпион буд. ӯ Дастин Порье, Ман ва Ҷастин Гейҷерро фавран шикаст дод, аммо баъд дар муҳориба зидди Махачев шикаст хӯрд. лекин ба ҳар ҳол ғалабаи ӯ дар муҳориба зидди Бенил Дарюш ғалабаи хеле боваринок буд. умедворам ки боз ягон вақт мо бо ӯ дар октагон вомехӯрем. ман бо ӯ реванш гузаронидан мехоҳам ва мехоҳам ки ӯ дар формаи хеле хуб бошад, чӣ гуна ки дар муҳориба зидди Дарюш буд. эҳтироми ма ба ту, Чарлз Оливера, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки Майкл Чендлер зидди Чарлз Оливера барои камарбанд ҷангида буд ва дар ҳамон муҳориба Оливера Чендлерро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд. чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачев боварӣ дорад ки дар ду вазн чемпион шуда метавонад ва чемпиони вазни нимёнаи UFC Леон Эдвардсро шикаст дода метавонад. ҳозир вазни ман 82-83 килограмм аст. дуюм камарбанди UFC ин орзуи ман аст ва ман боварӣ дорам ки дар ду вазн чемпион шуда метавонам. ман Леон Эдвардсро шикаст дода метавонам. ман ин чизро медонам. бале, ӯ дар муҳорибаҳояш зидди Усман худро хуб нишон дод, аммо муҳориба бо ман дигар гуна мешавад. ман бо ӯ дар стойка ҷангида метавонам, дар греплинг қуввоозмоӣ карда метавонам. ман ин шахсро дар ҳамаи мавқеъҳо шикаст дода метавонам. ба ман танҳо як имконият диҳед тамом. вақте ки ман дуюм камарбандро соҳиб мешавам, шояд ки ана ҳамон вақт онҳо маро дар рейтинги паунд фор паунд дар ҷои аввал монанд, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки ташкилоти UFC муҳорибаи навбатии Ислам Махачевро моҳи октябр дар Абу-Даби ташкил кардан мехоҳанд. ана Леон Эдвардс бошад. пас чанд муддат пеш эълон карда гуфта буд ки ӯ низ моҳи октябр дар Абу-Даби баромад кардан мехоҳад ва аз рӯи овозаҳо рақиби Леон Эдвардс Колби Ковингтон шуда метавонад. айни замон Ислам Махачев сеюм рақами паунд фор паунд аст, а Леон Эдвардс бошад чорум рақами паунд фор паунд. дӯстон, ба фикри шумо Ислам Махачев Леон Эдвардсро шикаст дода метавонад ё не? метавонем фикротонро нависед. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня гуфт ки бо кадом шартҳо ӯ боз як муҳорибаи дигар зидди Алекс Перейра мегузаронад. агар ки Алекс Перейра дар вазни ним вазнин чемпион шавад, пас мо боз як муҳорибаи дигар гузаронида метавонем. аммо агар ки ӯ чемпион шуда натавонад, пас ин кори ягон вақт намешавад. ман мефаҳмам ки ҳама боз як муҳорибаи дигари моро дидан мехоҳанд, аммо ҳозир мо роҳҳои гуногунро интихоб кардем. ман боварӣ надорам ки ӯ дар вазни ним вазнин чемпион шуда метавонад, аммо агар ки ӯ ин корро карда тавонад, пас мо бо ӯ боз як муҳорибаи дурахшон ва ҳайратовар ташкил карда метавонем, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем ки Алекс Перейра баъди мағлубият дар муҳориба зидди Адесаня ба вазни ним вазнин баромад ва акнун ӯро муҳориба зидди Ян Блахович интизор аст. ана оиди Адесаня бошад, пас ҳозирашда маълум нест ки муҳорибаи навбатии ӯ кай ва зидди кӣ баргузор мегардад. ин буд хабарҳои имрӯза. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.